ман фурсатро барои он рӯзе нигоҳ доштам, ки тамоми инсоният ба сӯи одам медаванд. Ва падари шумо одам, паёмбари Аллоҳ мегӯяд, ки биравед аз назди ман, нафси ман, нафси ман. Имрӯз мушкилиҳои ман бароям басанда аст. Биравед аз назди ман, ба назди Иброҳим равед, ба назди Нӯҳ равед. Ва инсоният ба сӯи Иброҳим медаванд, ба сӯи Нӯҳ медаванд, ба сӯи Исо медаванд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: ба ҳар як паёмбар дар ин дунё як хоҳиш дода шуда буд, яъне як дуо. ин дар замони мо ба монанди баромадан аз зиндон, яъне роҳат ба озодӣ. Дар ҳар замон, дар ҳар макон агар ӯ ба Аллоҳ муроҷиат мекард, Аллоҳ ба ӯ ҷавоб мегуфт. паёмбар Нӯҳ алайҳи салом вақте ки дуо кард: ё Аллоҳ, онҳоро нобуд соз, Аллоҳ аз осмон об равон кард, ки баъди худ чизеро саломат боқӣ нагузошт. паёмбар Исо алайҳи салом вақте ки дуо кард, ки ё Аллоҳ, маро аз он чизе ки ният кардан доранд наҷот бидеҳ, ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ӯро ба осмон баровард ва рӯзе ӯро дубора ба замин бармегардонад. Лек хоҳиши ӯ аллакай иҷро шуд. паёмбар мегӯяд: ҳар як набӣ ва ҳар як расул фурсати худро дар ин дунё истифода бурд, ғайр аз ман. медонед, шахсан ба тасаввуроти ман ҷой намегирад, чунки воқеан гоҳ вақт ман фаҳмида наметавонам, лек мепурсам: эй паёмбари Аллоҳ, чаро ту фурсати худро дар ин дунё истифода набурдӣ? Барои чӣ? новобаста аз ин ҳама азобу машаққатҳое ки дар ҳаёти худ аз сар гузаронидӣ ва имконияти истифода бурдани онро доштӣ, то ин ки худ ва аҳли хонаводаи худро наҷот диҳӣ аз ин азобҳову мусибатҳо. лек ту онро нигоҳ доштӣ. чаро? оё ту дар ташвиши худ будӣ, о паёмбари Аллоҳ? оё ту шубҳа доштӣ ки дохили ҷаннат намешавӣ? Аллоҳ ба ту мегӯяд, ки ба ту дар рӯзи қиёмат мақоми баланд ваъда шудааст. чаро ту фурсати худро истифода набурдӣ? оё ту дар нигаронии рафиқи беҳтаринат Абубакр будӣ? дар ташвиши чӣ будӣ? ту худ дар ҳадиси саҳеҳ гуфтаӣ: ҳар нафаре ки ба ман кӯмак кард, подошашро додам, ғайр аз Абубакр. ман ҷисман подоши ӯро дода наметавонам. подоши ӯро Аллоҳ дар рӯзи қиёмат медиҳад. баҳри кӣ нигоҳ дошти ин фурсатро? баҳри кӣ? баҳри духтарат Фотима? оё ту дар ташвиши Фотима будӣ? ту худ дар ҳадиси саҳеҳ гуфтаӣ: эй Фотима, ту бонуи тамоми занҳои ҷаннат хоҳӣ шуд. баҳри кӣ гузошти ин фурсатро? баҳри саҳобагонат? Аллоҳ дар Қуръон гуфтааст, ки ман ризомандам аз онҳо ва онҳо ризоманданд аз ман. баҳри кӣ нигоҳ дошти ин фурсатро? валлоҳи ман ошуфтаҳолам, ба ман кӯмак кунед, ман ошуфтаҳолам аз нофаҳмӣ. дар Уҳуд, дар ҷанги Уҳуд умедид ки саҳобагонаш чӣ гуна мемиранд. умедид ки чӣ гуна амаки маҳбубашро Ҳамзаро ба ҳалокат мерасонанд. ӯро на танҳо мекушанд, балки пора пора мекунанд, таҳшатона мекушанд. Ҳинд гурдаи ӯро аз шикам бароварда онро хойда ба замин туф мекунад. вақте ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам амакашро дид, ровӣ мегӯяд, саҳобагон гуфтаанд: мо ҳеҷ замон гирияи паёмбарро надида будем он гуна ки ӯ барои амакаш Ҳамза гирия мекард. ровӣ мегӯяд, ки ӯ намози ҷанозаро 70 маротиба 70 маротиба намози ҷаноза хондааст барои амакаш Ҳамза. то он даме ки Ҷаброил омад ва гуфт: эй паёмбари Аллоҳ, беташвиш бош, номи ӯ дар арши Аллоҳ навишта шуд. Ҳамза шери Аллоҳ ва шери расули Аллоҳ. эй паёмбари Аллоҳ, агар ту ин қадар ғам хӯрдӣ ва ин қадар ташвиш кашидӣ, пас ин фурсатро истифода бурда бо хости худ амал мекардӣ. ҳар яке аз фарзандони ӯ, писарону духтаронаш, тасаввур кунед, ҳар яке аз онҳо ғайр аз духтараш Фотима, ҳар яки онҳо ҳангоми зинда буданаш вафот карданд. ӯ ҳар як фарзанди худро ба хок супорид, ғайр аз Фотима, ки ӯ низ баъд аз 6 моҳи вафоти паёмбар вафот кард ва ӯ медонист, ки духтараш баъди 6 моҳ вафот мекунад. агар ту ин қадар ғам хӯрдӣ ва ин қадар ташвиш кашидӣ, пас ин фурсатро истифода мебурдӣ. ӯ гуфт: не, ман фурсати худро нигоҳ доштам. баҳри чӣ? баҳри чӣ? ӯ гуфт: ман фурсати худро баҳри он рӯзе нигоҳ доштам, ки тамоми инсоният ба назди падарашон Одам равон мешаванд. тасаввур кунед, ҳамаамонро дар он рӯз офтоб ба андозаи 1 мил бар болои сарҳо 50 000 сол рост истодаем. мо побараҳна, урён ва нобурида ҳастем. парешонҳолем, ошуфтаҳолем, гармии сӯзон.
дар он рӯз падару модар, ҳамсару шавҳар, бародару фарзанд, ҳар касе ки набошад, ҳар кас аз шумо мегурезад, ҳар кас аз шумо худро канор мегирад. Одамон парешону ошуфтаҳол мешаванд, касе намедонад ба куҷо биравад. ман фурсатро барои он рӯзе нигоҳ доштам, ки тамоми инсоният ба сӯи одам медаванд ва падари шумо одам, паёмбари Аллоҳ мегӯяд, ки биравед аз назди ман, нафси ман, нафси ман. Имрӯз мушкилиҳои ман бароям басанда аст. Биравед аз назди ман, ба назди Иброҳим равед, ба назди Нӯҳ равед ва инсоният ба сӯи Иброҳим медаванд, ба сӯи Нӯҳ медаванд, ба сӯи Исо медаванд ва билохира ба сӯи ман меоянд. ва дар он рӯз ман меравам ва ба саҷда меравам дар назди Аллоҳ азза ва ҷал ва ӯро чунон ситоиша мекунам, ки касе қабл аз ин Аллоҳро чунин ситоиш накарда буд. ва Аллоҳ азза ва ҷал мегӯяд: саратро бардор эй Муҳаммад, аз ман шафоат биталаб ва шафоати ту қабул хоҳад шуд. ва ӯ мегӯяд, ки дар он рӯз, дар он лаҳза ман чизе хоҳиш намекунам барои духтарам, ман барои ҳамсаронам хоҳиш намекунам, барои саҳобагонам хоҳиш намекунам. дар он рӯз ба Аллоҳ муроҷиат карда мегӯям: ё Парвардигор, уммати ман, бар уммати ман раҳм бикун. аз тамоми он азобу шиканҷаҳо ӯ метавонист худро халос кунад, вале чунин амал накард, зеро ӯ медонист, ки баъди ӯ меоянд одамоне ба монанди ман ва шумо, ки дар рӯзи қиёмат ба ҳар як зарраи ин фурсат муҳтоҷ мешаванд. ӯ гуфт: ман фурсатамро баҳри рӯзе нигоҳ доштам, ки дар назди Аллоҳ рост мешавам.